ами модда ай динам дур кард, ай фарҳангам дур кард, ай маданиятам дур кард. ҷавонои моро беномусу беғайрат кард рафт. Моддае ки амирӯз ҷавоно ҳама модда гуфта мегарданд. агар мегӯянд имрӯз сухани ман туро дард кунад, фардо сухани ман туро мард кунад. агар ҷавоное ки дар дохили ҳамин аудиторияи ман ҳастен ё ин ки ҳамин навора дидестен, ман бародарвор барои шумо муроҷиат мекунам. агар хоҳем ки зиндагии хуб дошта бошем, хоҳем ки фарзандои солиҳу солиҳа ба дунё биёрем, хоҳем ки оянда фарзандо дастгири рӯзи охираттон шава, ба ин гуна амалҳо даст назанед. нав хонадор шавоед. ҷавонои азиз, шумо аз ин амалҳои шайтонӣ дурӣ ҷӯед. алиш кинен ин модара. ин мода имон нест. ин модаи як беимонову бефарҳангову бемаданиятҳои мардуми Европа.